оҷонсии хабарии РБК бо такя ба котиботи СПАД хабар дод, ки вазирони дифои кишварҳои узви ин созмон созишнома дар бораи хуруҷи нерӯҳо аз қаламрави Қазоқистонро имзо карданд. Роҳбарони вазоратҳои мудофиа қарори муштараки шӯрои вазирони дифои СПАД дар бораи ташкили баргардонидани контингентҳои низомии кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ аз қаламрави Ҷумҳурии Қазоқистон ба нуқтаҳои истиқрори доимии худро ба имзо расониданд. гуфта шудааст дар котибот. Ба гуфтаи вазири дифои Русия Сергей Шойгу, бозгашти нерӯҳои кишварҳои узви СПАД аз Қазоқистон, ки 13 январ оғоз шуда буд, рӯзи 19 январ ба поён мерасад. Дар ин бора вай дар мулоқот бо президенти Русия Владимир Путин хабар дод. Начинаем вывод сегодня. Завтра выводим 14 бортами, выводим все силы наших коллег Армения, Таджикистан, Белоруссия. Киргизские коллеги выходят с учетом того, что они рядом своим ходом. Далее в течение 5 дней будет осуществляться вывод по мере передачи объектов, будет осуществляться вывод и оставшихся миротворческих сил. Планируем завершить всю работу 19 числа. ёдрас мекунем, ки нерӯҳои низомии СПАД ба Қазоқистон пас аз талаби раис ҷумҳур Токаев рӯзи 5 январ дар баргузории амалиёти зидди террористӣ барои саркӯб кардани тазоҳуроти зидди ҳукуматӣ, ки рӯзи 2 январ дар Жанаозен оғоз шуда, тамоми Қазоқистонро фаро гирифт, вуруд гардид. дар ҷаласаи шӯрои амният Токаев эътирозгаронро террористҳои дар хориҷа таълим гирифта номида, аз зарурати амалиёти зидди террористӣ хабар дод ва пас аз он расман ба СПАД барои кӯмак муроҷиат кард. Я возглавляю штаб контртеррористический. Статистику теракта, которые учинили бандиты, настоящие террористы, нам хорошо известно. Они бесчинствуют в настоящее время в Алмате, в других городах, захватывают здания инфраструктуры и, самое главное, захватывают помещения, где находится стрелковое оружие. Ведут бои с курсантами училищ. В настоящее время идет бой под Алматой с воздушно-десантным подразделением Министерства обороны. қобили зикр аст, ки ба ҷуз аз низомиёни Русия, Беларус ва Арманистон, нерӯҳои низомии Тоҷикистон ва Қирғизистон ба Қазоқистон фиристода шуданд. тасмими фиристодашавии низомиён дар ҳайати СПАД ба Қазоқистон аз сӯи парлумони ду кишвар гирифта шуд, ки боиси маҳкумият ва норозигии сокинони ҳам Қирғизистон ва ҳам Тоҷикистон гардид. фаъолони қирғиз дар назди бинои парлумон дар шаҳри Бишкек ҷамъомад ташкил карда, талаб карданд, ки нерӯҳо фиристода нашаванд. фаъолони тоҷик бо назардошти солҳои тӯлонии саркӯби ҳар гуна чунин фаъолият, бо як флешмоб аз тасмими мақомот норозигӣ баён намуданд. Особые слова благодарности хотел бы выразить президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за проявленное понимание и быстрое решение вопроса.